ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷия макаса бардурои азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон соза ҳами омади сразу я доналай ки бепала пешонишда биза ва гӯш кӯ ки дар имзон авормада чӣ рӯй кардаган ва чира гап мезанем. Дар имзон авор бардурои азиз сета мошини арзонак рӯй кардагиян бо дар комментара нанависен ки видеора поли мошин бозор кардӣ. Ина пешакӣ гуфтесамтон. Дайво ласети астаи Opel Caravan, Opel Sedan замин хона рӯй кардагӣ нестан, неки я аспи фурӯшӣ рӯй кардагиян ҳами 2023 7 сола мешава. Квартираи арзонак астаи дар ноҳияи Фархор, шаҳри Ҳисор, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бохтар ва як бародарда ана хона ё квартира дар коштаги дар шаҳри Шанбе ҳам видеода гап мезанамш. Қизиқи видео ҳамие ки 4 комната квартира 130,000 сомонай. ва дигар чизои арзонам рӯй кардаган видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Агар он кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша хона, замин, квартира, мошин дар ҳамин номарои ватсап ма бинависед, ман реклама мекунам. Лайкҳоро фаромӯш накунед, касе меҳмон бошем подписатсия кунед. Мерем акустуста. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم грузоперевозки ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونن. تریتور مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نقش با مصلحت بردرو ای روی کیلو زویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مده میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق. دوستانی عزیز نمره تلفنش از زنگ زده معلومات بیشتر را بگیرین. бардурои азизам бачаяч ки дор навора сар мекуна ози бардурои азиз я аспи фурӯшӣ ва я дисе мошина мегап мезанем баъд квартирода мегзарем. дӯстони азизам чихеле ки десен дар видео аспи фурӯшӣ аспи бизия мега соли 2023 7 сола мешидай. қади баланди асп 165 соҳиби ҳами асп мега ки ба гарантияш фурӯхта мешавад. адрес шаҳри Роғун, деҳаи Ғофилобод дабудай. нарша бардурои азизам 35,000 сомонӣ мега. аспи фасони хушрӯй дар шаҳри Роғун чихеле гуфтам 35,000 сомонӣ. ана пули урусиам дар бар экран навистагим, номерои телефонаш, номерои россияша имо ватсап дора. касе ки ана асп харем бардурои азиз занг зада бихаренша. дӯстони азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як мошинчаи фасони хушрӯмода рӯй кардагиам бо диққат гӯш кунед. дайво ласетия бардурои азиз. ласетиёи хеле простоиш нест, гарени зуршай. дайво ласети соли баромадаш 2009 сол, солои навтаршай. сӯзишвориш газ бензин дай, объём моториш 1.6 литр, коробка механика, ҳуҷҷатош 7 моҳи дига дора мега. мошин такси гаштагӣ нестай, на хадуай бардурои азиз. адрес ноҳияи ҷолдини балхӣ дабудай мошин, яъне ки пештараномаш Калхозобод дабудай. нархша 50,000 сомон мега. ласети 2009 50,000 сомон, нархи зурайне ки пули урусиша дар бар экран навистагим. ҳарди номерош ватсап дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азизам навора давом метиҳем. ҳози яна як компанияи дигара гап мезанем бардурои азиз. баъд бо дигар эълонҳо ҳастай ва дар ин видео квартираи ана 4 комната квартира 130,000 сомонам ҳастай бардурои азиз. аётона бирорен. илтимос мекунам лайкҳоро бижихен, касе дар канали мо меҳмон бошем подписатсия кунен. апашгоҳ модаро хоҳаро я фирмара шумо да тавсия метиҳем кор фақат барои занҳо фарқиш неста. шумо дар тоҷикистон бошед ё дар Россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. инами рақамҳои десен дар ватсапш бинависен. я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмона ки чӣ хели кора ва чанқа даромад дора. апашгоҳ модаро хоҳаро шумо бинависен, бигӯен ки номероро ай канали Сауду Теҷӣ гирифтам. бардурои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. бардурои азизам хаста набошен. мегзарем ба як мошинчаи фасони хушрӯ. бисёр як мошинои хубай бардурои азиз. Opel Caravan. касе ай кардагиам хеле мошино дар комментара бинависен. дӯстони азиз Opel Caravan будай соли баромадаш 1995. сӯзишвориш газ бензин кор мекардай, объём моториш 1.6 простояй, коробка механик. ана дар мошин гап нестай мега, фақат як одам ҳай кардагияш, як мусафед бардурои азиз ҳай кардагӣ бидайша. састаяни мошин аҷоиботай мега. адрес бардуро шаҳри Душанбе, нархша 33,000 сомон мега. арзон мешава.
пули урусия дар бар экран навистагим номерош ватсап дора, занг зада Opel Caravana бихарен. бардори азизам, ҳами эълона бо диққат гӯш кунед. як бародада хона ё квартира дар кӯчдагии шаҳри Душанбе қариби сентр боша. бардори азиз, ана тарафи бозори Саховат ҳам боша мешава. дӯстони азиз, нархи навош ай 250 то 280 ҳазор сомона боша мешава. хонаи заминӣ ё квартираи шаҳри Душанбе 250 ё 280 ҳазор сомона касе ки дошта бошен, ҳами якада занг бизанен, пулаш нахтай. ина бардори азиз, бо пули урусирам навистагем ки мисол то чанд қара хона ё квартира дар кореша. номерои телефонош, номерои расияше ватсап дора. бардори азиз, касе ки хона ё квартира дошта бошен, ҳами якада чӣ хеле гуфтам занг бизанен. бардори азизам, ҳозир як мошинчаи тенҷи дигара гап мезанем, баъд квартираҳода мегзарем. дӯстони азизам, ин мошине десен Opel Sedan ай. соли баромадаш 1992 сол. сӯзишвориш газ бензин будай, объёматораш 1.6 простой, коробка механик. ҳуҷҷатҳои мошин бардори азиз тамом шудагӣ ай, балонош миёна, мошин нахаду ай мега. адрес бардори ноҳияи Воседа қарор доштай, совхози Ангурбоғда. нархша 20 000 сомонӣ мега. 20 000 сомон. пули урусӣ қати 124 000 рубл мешуда. бардори азиз, номерои телефонош имо ватсап дора, занг зада Opel Sedan 90 сола бихарен. чӣ хеле гуфтам 20 000 сомон. нархи арзон айне ки. бачаё чаб хия кофе талх абзаки ба фикрам кам ки химори ховуд бурдесай. хеле гапа мегум, ба бисёри бардорҳо дар комментария сурат ин хеле коферо менависанд. гапто надорам. зинда бошем бардори азиз. хулосаи гап мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед. ин квартира десен қарор дора дар ноҳияи Фархор, 4 хонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 92 квадратни метрай. думои пешина квартира ремонт дора. бардори азиз, суби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагие ки квартира дар назди мактаби 10 қарор дора. касе ки аз Фархор бардори азиз, пеши мактаби 10 та будай, 4 хонага, нархиш 130 000 сомон. харидорои аниқ занг бизанед, номерош дар бар экран навистагим, пули урусиам навистагим. бардори азизам, касе ки моро тамошо кардесен ай шаҳри Ҳисор, подписчикои шаҳри Ҳисорам ҳастен ҳамиҷода. касе ай шаҳри Ҳисорен дар комментария бинависен. дӯстони азизи, квартира десен қарор дора дар шаҳри Ҳисор, духонага квартира дар 2 этаж қарор дора, 43 метри квадратӣ. дом бардори азиз, домои новостройка квартира ремонт дора. соҳиби квартира маълумот додагие ки дуҳуҷрага нав ремонт кардагӣ, ремонти замонавӣ тайёр ай мега, медрои зиндагӣ мекунӣ, срочнай. 2 этажда қарор дора, балконам доштай. бинои мазкур мега дар назди стадиони нав ҷойгир мебошад. мактаб дар наздикишай, дорои техпаспорт доштай. бардори азиз, светаш овуш ҳастай мега, канализатсияшам дора, мисол 100% будай. нархиш 198 000 сомон. харидори аниқда таргават мекунад. бисёри бардорҳои мо менависанд ки ай шаҳри Хуҷандам кам квартира бимонен. гап нест бардори азиз, гап нест бардорое ки аз вилояти Суғ моро тамошо мекунед. раҳмат мегӯм ки дар комментария фигурои хубтона менависен. зинда бошен. хоб дӯстони азиз, хеле гуфтам, ин квартира қарор дора дар шаҳри Хуҷанд. духонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 50 метри квадратӣ, ана район автовокзал гуфтагиай. састаяни квартира хушрӯи фасона гуфтагиай, ана гаражам доштай. бардори азиз, мисол барои ягон мошин монда ё мисол ягон хинак шидеса алови палови мемони гаражда. хулосаи гап, нархиш 210 000 сомон. арзон мешава намешава нависагӣ нест. номерош номерои Тоҷикистон. касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. бардори азизам, касе тамошо кардесен, даҳам эълонда мегзарем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва дар комментария бинависен ки Сауду Теҷи ба пеш. хая дастгирӣ куненда лайкай комментария бинависен. хулоса ягон чизи хуб бинависен. бардори азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки номи пешинаш Қурғонтепа. якхонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 50 метри квадратӣ. дом новостройка квартира ремонт кардагӣ ай. соҳиби квартира маълумот додагие ки срочно хона фурӯхта мешавад дар наздики бозори Фаровон, бари 6 аделда ҷойгир будай. дом 6 этажаш хеле ки десен дар 5 этажаш қарор доштаи квартира. нархиш 205 000 сомон. 205 000 сомон. арзон мешава намешава, бардори азиз, навистагӣ нест. номерои телефонош ҳаст. касе харидори аниқ бошен, зангзада квартираи арзона аз шаҳри Бохтар бихарен. пули урусӣ қати 1 268 000 рубл мешидай.
دوستانی عزیز خیلی خیلی نوار بده و فکرم سوز بد. دوستانی عزیز با نواری خانه‌های فروشی امروزه از که جایی که سه تا ماشین ارزانک، از که جایی که اسب فروشی، از که جایی که کوارتیرهای فروشی روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نواشا گفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود، خیلی که معقول شد نشه شیرینر برای دستگیری کردنی ما. برای همی بچه شیرین سخن بچه شیرین سخن هم بگن، کارول یوتیوب هم بگن، در کامنتاریا بهترین میگن مثلا دستگیری میکنن، گپ تو ندارم. خلاصه خیلی بود ویدیو امروز، چیزی که بود مثلا چیزی که ارزان روی کردن حرکت کردم برای شما را نرخ نباشه گفتم ده. فقط ای شما یا دونه لایک بپل و در کامنتاریا بنویسین که سودو تیجی با پیش یا از کجا خانه زمین کوارتیرتون در کره در کامنتاریا بنویسین. خلاصه گپ بتونین این ویدیو را پدیلیت سکنین ایمو واتساپ همه جودا. رحمت میگم برای دستگیریتون، رحمت برای لایکاتون. تا ویدیوهای آینده خداوند همه ما شما را نگهبان باشه، در کجای باشین همیشه سربلند و خانه آباد باشین. این نمره‌های ما یگون کس ماشین خانه کوارتیر چیزی که برای فروختن داشته باشین در نمره واتساپش برداری عزیز فقط بنویسین بزرگیده واتساپ که удобнее ما در مثلا واتساپ ده اتفتون میتونم اگر خانه باشم زنده باشین. خیلی که برداری عزیز گپ بسیار نمیکنین. خداوند نگهبانتون باشه.